Салом аз Тоҷикистон ба тамоми ҷаҳон, дӯстон! Ташаккур барои боздид аз канали ман. Имрӯз мо дар бораи феълҳо бо пасоянди ся ва бе пасоянди ся суҳбат мекунем. Ва имрӯз шумо мефаҳмед, ки дар кадом ҳолат, мисол, мо мыть, дар кадом ҳолат мыться, причесывать, причесываться, одевать, одеваться ва ғайра маълумот мегиред. Аз хотир набароред, ки ин слайдҳоро дар телеграм-канал дида ё скачать намуда низ метавонед, ссылка дар поёни видео. Албатта, аз лайк ва комментарии шумо хушҳол хоҳам шуд ва агар хоҳед, ки дӯстони шумо низ бо шумо рушд карда бошанд оиди омӯзиши забони русӣ, пас метавонед бо видео поделиться кунед. Инак, рафтем. Глаголы неопределённой формы. Биёед, аҳамият медиҳем ба саволҳо. Что делать? Что сделать? Бо забони тоҷикӣ вақте мо мегӯем чӣ кор кардан, фарқият нест ва дар забони русӣ чун мебинем, ҳаст что сделать, что делать. Ана акнун инро бинед. Что делать? Встречать, барои мисол, что делать? Смотреть, барои мисол. Что сделать? Барои мисол, умыться. Аниқтараш. Барои мисол, мо мегӯем купать, ҳаст купаться. Яъне вақте мо мегӯем купаться, обозӣ кардан, яъне шумо худатон вақте обозӣ мекунед. Купать, обозӣ доронидан. Барои мисол, шумо кӯдакро обозӣ медоронед. Мешавад купать, вақте худатон обозӣ мекунед, купаться. Боз як мисол: расчесывать. Мисол, барои мисол, шумо мӯйҳои кӯдак ё касеро шона карданӣ бошед, расчесывать. Агар худатон мӯйҳоятонро шона карданӣ бошед, расчесываться, яъне худатон шона мекунед. Биёед, что делать ва что сделать-ро чуқуртар мебинем. Что делать? Встречать. Встречать чӣ маъне дорад, дӯстон? Встречать, вақте касеро шумо, барои мисол, аз аэропорт яъне касе омад, шумо вай касро встречать, яъне вохӯрдед. А встречаться мешавад, вақте шумо бо касе ба вохӯрӣ меравед. Хуб, яъне суҳбат мекунед ҷамъ шуда. Смотреть. Смотреться. Смотреть, вақте шумо як чизро мебинед, тамошо мекунед, смотреться, вақте шумо бодиққаттар нигоҳ мекунед. Хуб, что делать? Обменять, обменяться. Сварить, свариться. Яъне аз ин ҷо хотир намебарорем он мисоле, ки мо дар боло дида будем, яъне вақте мо мегӯем сварить, ин яъне шумо чизеро, гӯем, меҷӯшонед ё мепазед. Подкатить, подкатиться. Умыться, умыть, барои мисол, умыть, умыться. Яъне ё шумо як ҷойро мешӯед, ё худатонро, яъне дасту рӯятонро. Барои мисол, возвратный глагол ин чӣ будааст? Хуб, ин чӣ будааст? Что обозначают возвратные глаголы? Действие, направленное на себя, яъне амале, ки ба худатон равона шудааст. Чӣ тавр пайдо мешавад ё сохта мешавад? Как образуется? Чӣ тавр мо аввалро, хуб, бо забони русӣ талаффуз карда метавонем? Бо ёрии суффикси ся. Ся. Вақте мо ба ин ся аҳамият медиҳем, дар пеши он мягкий знак аст. Хуб, аломати ҷудоӣ. Ана акнун бо ин намуд, яъне шумо ҳангоми муошират шуниданатон мумкин, вақте шояд мегӯянд, ки душа в пятки ушла. Ина маънияш тарсидан. Испугаться. Совать нос, яъне бинии худро ба ҳар куҷо натиқон нахал мегӯянд, яъне вмешиваться. Хуб, дӯстон, ин буд андак имрӯз мавзӯи мо. Метавонед ои дигар мавзӯъҳо дар комментарий нависта бошед. Ҳатман ба ин навбат гирифта ман намоишҳои навро омода мекунам. Чун ҳамеша хуб мешуд, агар лайк, комментарий гузоред ва то дидани дидор дар паноҳи Худо. Саломат ва муваффақ бошед. Audio Jungle.